ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, мо ҳамеша алҳамдулиллаҳ мегӯем, ҳеҷ вақт шикоят намекунем, вале ба ҳар ҳол мо одам ки ҳастем, бояд анализ кунем, бояд бубинем чӣ бад аст, чӣ хуб аст. соли 2019, соли 2020-21 нисбати соли 2022 хуб аст ё бад? мебинем ки соли 2022 патент қимат шуд, квартира нархоаш қимат шуд, регистратсияи оддие ки 4,5-5 ҳазор буд, аллакай бачаҳо шикоят карданд ки 7 ҳазор шудааст регистратсия, қимат карданд. ва ҳамчунин болои ҳамаи инҳо боз як қатор ӯҳдадориҳои нав бар сари муҳоҷирон бор карданд, яъне обязанность, яъне якчанд коғазу даводаву чизҳои дигар ки мувофиқи қонунҳои 2022 ба имзо расида, аллакай даводаи муҳоҷирон боз ҳам зиёдтар шудааст. акнун дӯстони гиромӣ, аз ҳамаи инҳо нигоҳ карда хулоса мебарорем ки соли 2022 аз ҷиҳати қонунгузориаш яке аз солҳои бадтарин барои муҳоҷирон шуморида мешавад. баъд мебинем ки ягон сабукиҳо шавад, боз як бор дигар боз ҳамон вақт хулоса мекунем, вале ҳоло чизе ки мо дида истем, соли бадтарин барои муҳоҷирон соли 2022. бале ин қонунҳоро шумо дар дигар шабакаҳо аллакай тамошо кардед, вале чӣ хеле ки худатон шикоят кардед дар Instagram, дар WhatsApp ки намефаҳмед, чунки гуфти рӯсо дувух слова фаҳмондагӣ ҳастанд, вале маънояшро ба муҳоҷирон гуфтагӣ нестанд. ба хотири ҳамин хоҳишҳои дӯстонамон мо наворе хостем пешниҳоди шумо кунем ки дар ин ҷо ҳамаи қонунҳоро пурра ба шумо бифаҳмонем. ва нафарҳое ки аз ман хубтар мефаҳманд мебинанд ки ман якчанд чизҳоро нагуфта мегузарам, хоҳиш мекунам дар комментария шумо фикрҳои худро, маълумотҳои худро нависед, то ин ки дигар дӯстои мо хонда боз ҳам маълумоти иловагӣ бигиранд ва нафарҳои боқимонда тамошобин шумо ҳам фикрҳои худро нисбати ин чизҳо нависед. ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳатман лайк гузоред, чунки ҳамин як амали шумо сабаби пешравии шабакаи мо мешавад. дӯстони азиз, биёед пас аз тавсияи сарпарасти шабакаи Голос Мигранта мегузарем ба навори асосиямон. дӯстои азиз, вақти зиёди шуморо намегирем, зуд сарпарасти шабакаи Голос Мигрантаро ба шумо муаррифӣ месозем. инҷа биё. дӯстои азиз, ин чизе ки шумо мебинед номаш Самюнгван ва давоми 4 сол аст ки дӯстони мо барои фарбеҳ шудан истифода мебаранд. агар харобшавии шумо сабабаш кирм доштан бошад, марҳамат Бендекс барои резонидани кирмҳо ва ҳамчунин Сенол дар ин ҷо. нафарҳое ки дар зимистон гурдаҳояшон дар мекунанд, барои шумо тавсия медиҳем маслахилва бо ҳамроҳи крес-салат якҷоя карда истифода мебаред ва ин бошад барои дарди меъдаҳо аст. дӯстони гиромӣ, дар ин ҷо якчанд намуд чорнитиминҳо аст ва ҳамчунин як намуди дигараш ки бе бренд, бе ягон наклейка аст, истеҳсоли худи бачаҳоямон аст ки дар Москав сар кардан мебароранд. ва дар ин ҷо якчанд кремҳо барои занҳо, барои мардҳо аст, барои пигменти, барои приши, барои доғҳои рӯй, антивозрастной, ҳамин чизҳо аст. хулоса занг занед, дар рақамҳои занона ба шумо мефаҳмонанд, мардҳо дар мардона занг занед. ва дар ин ҷо барои харобшавии бисёртарагии фатзор ба шумо тавсия медиҳем ки эффектҳояш аллакай ҳаст. дидем ин истеҳсоли Фаронса аст, инаш бошад истеҳсоли Шветсия аст, барои харобшавӣ аст. ва ҳамчунин барои нафарҳое ки устуғон, миёндард, ҳамин чизҳо ҳастанд, ҳар гуна капсулаҳо дорем, мазҳҳо аст дар ин ҷо ки шумо метавонед истифода баред ва нағз шавед. хоб дӯстои азиз, дар боло бошад чанд гуна чорнитиминҳо аст, египетский, эфиопский, королевский аст. ва дар ин ҷо дигар капсулаҳо барои кӯдакон, капсулаи қисалхинди, чӣ мегӯянд, чорнитимин, алҳадая, дигарҳо аст. ва ҳамчунин яке аз популярни доруҳое ки зиёд савдо мешавад, ин Epimedium Neopasta дар ҳар намуди шаклҳо аст, суперу, оддию, классическию, ҳар намуд. ва дар охир минаксидед барои риш баровардан, барои мӯи сар баровардан, бо мизароле массаж мекунед ва худо хоҳад риши мӯи сар мебаровед. дигар доруҳояшон зиёд аст, ба рақамҳое ки мебинед занг занед. мутахассис ба шумо барои ҳамаи дарҳоятон тавсия медиҳад. дастафка ба тамоми шаҳру деҳоту ҳамаи ҷойҳои Россия тариқи почта Россия равон мекунанд. занг занед дӯстои азиз. хоб дӯстони азиз, қонуни наве ки аз соли 2022 аз 1 январ пешниҳоди муҳоҷирон карда мешавад, аллакай шуд ба имзо расид. ин аст ки мин баъд муҳоҷироне ки барои кор кардан ба Русия меоянд, масалан узбекҳо, тоҷикҳо, ҳамон давлатҳое ки патент қайди кор мекунанд, ба онҳо акнун патенти тарзи нав пешниҳод карда шуда дода мешавад. ин чӣ гуна патент аст? картае ҳаст ки дар дохили он чип ҳаст, яъне ки мисли картаҳои Сбербанки мо дистансионна дигар кор мекунад. ин карта ҳамин патент ҳаст. аз як тарафи он QR код аст,
аз дигар тарафаш расми электронии муҳоҷир аст ва дар он ҷо ҳатман изи ангушти муҳоҷир аст. дар дохили карта маълумоти ҳаст, яъне ки данни паспортҳои шумо, шаҳрванди кадом давлат, соли таваллудаш чанд, датаи канчане срок годности паспорт, шояд регистратсия, кай пули патентро спорид наспорид. ҳамаи маълумотҳои муҳоҷир дар дохили ҳамон карта нигоҳ дошта мешавад ва ҳатман ҳамин гуна патент дар соли 2022 ба муҳоҷирон медиҳанд. хоб болои ҳамаи ин аллакай як ҳуҷҷати дигар ҳатмӣ аст барои муҳоҷирон супурданаш, яъне ки ҳуҷҷати тасдиқкунандаи тиббӣ. яъне шумо ба клиникаҳо рафта дар он ҷо ҳуҷҷат месупуред, анализ мекунанд аз шумо дар бораи надоштани бемории ВИЧ, надоштани бемории наркозависимост ва як қатор бемориҳои гузаранда. ҳамин ҳуҷҷатҳоро бояд шумо гиред, оварда дар МВД пешниҳод кунед ва гирифта дар дохили картаи шумо маълумотҳояшро ворид кунанд. супурдани ангуштон дар як сол як бор аст, расм гирифтан дар як сол як бор аст, вале анамин ҳуҷҷатҳое ки ҳоло гуфтам, баъзеҳо мегӯянд ки муҳлаташ як сол аст, баъзеҳо мегӯянд ки дар як сол якчанд маротиба супурда мешавад. агар якчанд маротиба шавад, инашам боз як дарди сари дигар, мисли регистратсияе ки 3 моҳ пас бечора муҳоҷир медавад и тараф, медавад у тараф. худо гӯед ки ман ҳамин ҳуҷҷатҳое ки шумо дар беморхонаҳо давида месупуред, анализ мегиред, ҳаминашам яксола бошад. инашам бояд бошад. акнун нафарҳое ки пеш аз 1 январи 2022 дар Россия буданд, не мисли ман будагиё дар Россия мо будем, патент доштем. аз мо отпечатки палец намегиранд, дактилоскопия намегиранд, аз мо расм намегиранд, чунки мо дар вақти патент супурдан аллакай супурдагӣ ҳастем. ҳамон баъза қатъи ин баъза ҳамаш як аст, дар ҳамон ҷо аллакай автоматӣ меравад расми мо, отпечаткаи мо меравад, вале мо бояд рафта ҳуҷҷат супорем барои надоштани ВИЧ, наркозависимост ва якчанд бемориҳои гузаранда. дар видеоҳои оянда ман пурра карда мефаҳмонам ки аз куҷо чӣ хел рафта гирифта, дар куҷо чӣ хел бурда супуридан дар кор. хулосаи гап, нафаре ки аз ин пас депорт мешаванд, иваз карда паспорташона гашта дуюмбора омадан имконият надоранд. дӯстони азиз, дӯстони азиз, дар шабакаи YouTube, Instagram, TikTok, дар ҳамин ҷойҳо бисёр маълумотҳо паҳн шуд ки гӯё қонуни наве ба имзо расидааст ки мувофиқи он гирифтани шаҳрвандии Русия хело осон шудагӣ аст. дӯстони азиз, ин ҳоло як законопроект аст, яъне ки ин проект аст, ин пешниҳод аст аз тарафи Путин, вале Путин ки гап зад, пас маълум аст ки ин ба имзо мерасад, вале ҳоло ба имзо расидагӣ нест. ин якчанд сабукиҳо меорад барои гирифтани шаҳрвандӣ, бале дуруст, вале боз як-ду мушкилиҳоро ҳам дар он ҷо якчанд пунктҳое аст ки баъзе мушкилиҳо ҳам дорад. масалан дӯстони азиз, як қатор категорияҳое ҳастанд ки Владимир Путин пешниҳод кард ки ҳамин категорияи одамҳо бе РВП зуд вид на жительство мегиранд ва ин категорияҳо муҳлати гирифтани шаҳрвандиашон кӯтоҳтар карда мешавад. ин категория киҳо ҳастанд, ман ҳоло дар рӯи экран ба шумо мемонам, метавонед стоп карда тамошо кунед инҳо киҳо ҳастанд. ва боз пунктҳое ҳастанд дар ин қонун ки сабаб мешаванд. фарқ надорад шумо кадом вақт гирифтагӣ ҳастед, шаҳрвандии Русияро метавонад ки шуморо паспорти шуморо аннулировать карда, шуморо депорт карда ба ватани худ равон кунанд. бибинед, яъне шумо агар шаҳрвандии Русияро ҳам дошта бошед ва фарқ надорад шумо кай гирифтагӣ ҳастед, шаҳрвандии Русияро чанд сол пеш гирифтагӣ ҳастед, агар шумо ҳамин қоидаҳои қонунро агар вайрон мекунед, шуморо паспорти шуморо, шаҳрвандии шуморо аннулировать мекунанд ва шуморо депорт мекунанд ба Тоҷикистон. ин кадом ҷиноятҳо аст? шумо аллакай дар рӯи экран дида истодаед. ба ҳама инҳо диққат кунед ва фаромӯш насозед ки доштани паспорт ҳам дигар шуморо пасанд намекунад. хоб дӯстони азиз, як нуқтаи дигар аст, ин муҳим аст. бисёри бачаҳои мо ҳаминро пеш вақт такрор мекарданд ва ҳоло инро аз қонун бардоштанд. диққат кунед. бачаҳои мо тариқи ЗАГС РВП мекарданд, вид на жительство мерафтанд ва ба ҳамин ЗАГС месупурданд ба шаҳрвандӣ, яъне дар основанияи ЗАГС шаҳрвандӣ месупурданд, паспорт мегирифтанд.
шумо ҳоло ҳам метавонед ки на основании ЗАГС РФП кунед, на основании ЗАГС рафта вид на жительство супорид, вале на основании ЗАГС шумо шаҳрвандӣ супорида наметавонед, паспорт гирифта наметавонед, агар шумо совместни дети надошта бошед. Яъне ки шумо фарзанде ки аз ҳар дуи шумо аст, агар ҳамон бошад метавонед, агар набошад шумо то вид на жительство меоед, дигар шумо шаҳрвандӣ гирифта наметавонед дар асоси ЗАГСе ки медонед ку вай аст, дуруғин аст. Агар ЗАГСи шумо байни шумо аз 3 сол зиёд шудагӣ бошад, фарзанд ҳам надошта бошед, ҳам мешавад барои шаҳрвандӣ супоридан. Яъне ки ЗАГС миёни ҳар дуи шумо 4 сол аст, 3.5 сол аст, фарзанд ҳам ки надошта бошед, шумо метавонед барои ба шаҳрвандӣ ҳуҷҷат супоридан тариқи ЗАГС бефарзанд. Вале агар 1 сол 2 сол шудагӣ бошад, байни шумо фарзанд набошад, шумо супорида наметавонед. Инро қонуне ки гуфтам ҳоло имзо шудагӣ нест, вале бояд имзо шавад, дар ҳамин қонун ҷорӣ аст. Ва боз чизи дигар ки нафарҳое ки дипломи Русияро доранд, дар донишгоҳҳои Русияро хатм мекунанд, озод ҳастанд аз супоридани имтиҳон барои гирифтани РВП-ю, вид на жительство-ю ва ҳамон шаҳрвандӣ. Шумо имтиҳон намесупоред, нафаре ки диплом доред. Ва агар шумо красен диплом тамом кунед, агар РВП-нею зуд вид на жительство мегиред. Зуд вид на жительство, бале. Мана ҳамин қонунҳое ки дар оянда бояд имзо шавад дар масъалаи шаҳрвандӣ. дӯстони азиз, диққат кунед, як саволе ки бисёриҳо доданд дар Инстаграм, мегӯянд ки акай Ҳабибулло, барои чӣ шумо гуфтед ки соли 2022 нархи патент баланд меравад, вале ман дар Сбербанк онлайн дар омадан нигоҳ мекунам, ҳамин сол ҳам Сбербанки ман нархи патентро 5430 чанд рубл нишон медиҳад, яъне ки Москваро дар назар дорам, ва Московский област бошад, ҳам мегӯяд бачаҳо ки 5100 нишон медиҳад Сбербанки ман. дӯстои азиз, ҳозир агар шумо Сбербанкро барои баланси телефон пур кардан истифода бурдагӣ бошед, дар рақами худатон 5-6 бор 1 сум 500 рубл мепартоед ва ин алгоритмро сохранид мекунад Сбербанк. Ин алгоритме аст ки шумо як корро такрор мекунед, Сбербанк онро сохранид мекунад ва ҳоло ҳам ки медароӣ мехоҳӣ баланси телефонро пур кунӣ, шуморо ҳамон 500 рублро зуд пешниҳод мекунад. Патент ҳам ҳамин хел, шумо як соли дароз нархи 2021 супордед, ҳамин алгоритм дар Сбербанк сохранид шудагӣ аст. Ин маънои онро надорад ки патент қимат нашудааст. Ҳамонҷо даромада 5900 карда Москва, Московский област, Питеру дигар ҷоҳо дигар нархҳое ки аллакай шумо медонед, дар навори пешина ҳамон ман ҳамон спискаи ҳамаи шаҳрҳо нишон додам, ҳамаи шаҳрҳо ки чанд сум қимат шудагӣ аст. Навори гузаштаи мода аст, даромада бубинед. ҳамонро изменид карда ба ҳамон пул супоридан гиред. Инро бисёриҳо пурсидам, барои хотир маҷбур шудам ки гап занам. Ва охирон чизе ки ба шумо мехоҳам гап занам, қарори Владимир Путин ки барои пандемия буд, ҳамаи муҳоҷирон озод буданд, парвоз карда мегаштанд, ба охир расид рӯзи 31 декабр. дӯстони азиз, аз 1 январ агар шуморо ғайриқонунӣ гашту гузор кардан, ғайриқонунӣ кор карданро меқапанд, 5000 рубл ҷарима карда ва хориҷ мекунанд. Яъне ки депорт, запрет на въезд мезананд, выдворение мекунанд. Кадомеш ки барои шумо фаҳмо бошад, ҳамин хел ҳарсаш қариб як маъно дорад. Выдворение, запрет на въезд и депортация. дӯстони азиз, ҳар нафаре ки буд шудагӣ аз ҳуҷҷатҳояш, шумо дигар роҳи аз нав регистратсия карда рафта патент супордан надоред, чунки мигратсиони картаи шумо аллакай кӯҳна аст. барои ҳамин хотир шумо бояд Туркия, намедонам ягон ҷо парвоз кунед, ё ин ки Тоҷикистон рафта биёед. Хулоса агар ба роҳи мошин роҳ нест, ҳоло ҳам маҳкам аст, поезд маҳкам аст, ягона роҳ парвоз аст, билет харида парвоз мекунед. барои ҳамин дӯстони азиз, хоҳед ки агар шуморо нақапанд, депорт накунанд, рафта омада мигратсионнаи картаи нав регистратсия рафта патент мекунед. ҳамин ягона роҳ аст ва қарори озод гаштани шумо то рӯзи 31 декабри соли 2021 буд. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки то ҷое ки каму беш мефаҳмам ба шумо фаҳмонидам, вале қарорҳо ва қонунҳо боз ҳам ҳастанд.
навор дарози бад нашавад гуфта кӯтоҳтар ба шумо гап мезанем. Аллакай бе ин ҳам хело дароз шуд навор. фикрҳои худро дар комментария нависед дӯстони азиз. наворро ҳатман лайк гузоред намонда бошед. Агар обуна шавед, дар оянда якчанд қарорҳои нав аст ба шумо мехоҳам пурра фаҳмонам. Якчанд наворҳо оиди бизнес барои шумо пешниҳод мекунем ки ҳатман ин барои муҳоҷирон аст, барои баланд бардоштани сатҳи зиндагонии муҳоҷирон сахт проектҳои калон нақша кашида истем дӯстони азиз. барои ҳам хотир обуна шавед ва бо мо бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳеҷ вақт дарди сарро набинед. хайр дӯстони азиз.